салом. оне ки ин қиссаро мешунавад ва ман боварӣ дорам ки заррае ҳам бошад барои шунаванда таъсирбахш ва тарбияткунанда бошад. гарчанде ин қисса асоси воқеӣ дорад ва ман ин қиссаро чанд сол пеш дар як мақола хонда будам ки то ҳол фаромӯшам нашудааст. имрӯз мехоҳам онро ба дигарон нақл кунам то дарси ибрат шавад. се ҷавон бо ҳам дӯст буданд ва тамоми вақти худро бо ҳам мегузарониданд. ҳангоми ғам, ҳангоми шодӣ, ҳангоми ҷангу ҷидол онҳо канори ҳаму дастгири ҳамдигар буданд. яке ба чӣ коре ки даст мезад он ду низ бо ӯ ҳамроҳ мешуданд. бо гузашти вақт онҳо ба як кори ношоям ки вазнинтарин гуноҳ назди худованд дониста мешавад дастмезадагӣ шуданд. оре ҷавон ки буданд хунашон дар ҷӯш буду барои шайтон фиреб кардани онҳо хеле осон. онҳо ба зино даст мезаданд. онҳо фирефтаи зебогии дунё шуданду охирати худро фаромӯш карданд. албатта бори каҷ ба манзил намерасад. ва ин кори онҳо низ дер давом накард ва бо як даҳшат ба анҷом расид. рӯзе ду каси онҳо як духтареро фиреб карданду ба ҳуҷраи ҳамавақтинаи худ бурданд ва ба сеюмин занг заданд. ҷура, биё, имрӯз низ кор омад кард. зеботарин духтари шаҳрро шикор кардем. биё то лаззаташро чашему ҳаловат барем. ин ҷавон низ шумо сар кардан гиред, ман дертар меоям гӯён саросимавор роҳи гуноҳро пеш мегирад. хулоса ба макон мерасад ва он ду ҷавон сеюминро дида мегӯянд. ҷураҷон, дер кардӣ. мо аллакай корамонро тамом кардем, вале шоҳдухтар туро низ интизор аст. рафта корашро ба охир расон. ҷавон шодикунон ба ҳуҷра медарояд ва дигар намебарояд. рафиқонаш соатҳо интизор мешаванд, аммо на аз ҷавон писар хабаре меояду на аз ҷавон духтар. тоқати ҳарду рафиқон тоқ шуда мехоҳанд ба даруни ҳуҷра дароянд. медароянд ва духтару писарро оғуштаи хун мебинанд ва бо хун рӯи девор чунин навишта шуда буд: номардҳо, ин хоҳари ман буд.